Хоб, ассалому алайкум тамошобинони канали мо, хуш омадем ба канал. Мо наворо сар кардем аз мошинбозори ноҳияи Дӯсти, собиқ ноҳияи Ҷиликул. Мошини аввалмон Камри, Камри американка бародарон, мотор 2.5 бензин, бензини холӣ, ҳуҷҷат утилизатсия яксола дора. Ина рақами телефон 95 000, муомилаи хушрӯ дора мега соҳибаш бародаро. Афшикош, мультирул, коробка автомат, монитори калон, кондиционер, печка ҳама ҷош 100% кор мекуна мега бародаро. Ҳолати даруни мошин напушага ина бародаро, чӣ хол задаги ина, винкодаш кадомида дар корай, марамат. 95 муомилаи хушрӯ дора бародаро. Камри 2.5 американка. Инаи мошина бародаро, мошина тоза карда, капитальный ремонт бироварда омадага. 1.6 бензини холӣ, 65 000, Опел Каравани Астра G, 98 сол будааст бародаро, 98 буд, 96 буд. Ина бародаро, ҳолати обшивкош, мана мошина хушрӯ расход карда, хушрӯ карда овардагия бародаро. Кондиционерш кор мекардааст 100% ай мега. Коробка механика бародаро. 65 000 муомила дора бародар, 63 да надодааст, 63 000 сомон надодааст бародар. Усто бақам. Аромат, Каравани Астра G. Ака, бо мотор ям мира уйку. О, мана. Ҳамон барои локс ки кондиционерш кор менаса. Кондиционерш кор менаса. Ҳамин мотори ҳамин простой. Бародаро, Хундай Грандюр, солаш 2012, бензини холӣ, мотор 2.4, 2.4 дедингизmi мотор? 2.4 бензини холӣ бародаро. Ҳозир гирдогирд тамошо кунем, баъд дуруноша мебинем бародаро. Нархаш 120 000 сомонӣ, муомила дорад бародаро. Ҳа, олamiz. Бесключевой доступ доштааст. Мана ҳолати обшивкош бародаро. Я боз мебинем ин кудоша. Мультирул, коробка автомат бародаро, монитори калон, кондиционер, пансионер ҳама чиз кор мекунад мега. Кожаный салонай 100%. Қафо электропакет, даруни салон 120 000 сомонӣ, муомилаи хушрӯ дора бародаро. Марҳамат. 2012, мотори 2.4, бензини холӣ. 94 94 28 28 99 99 94 94 рақами телефонро гуфтем. Марҳамат бародаро, 120 000, муомилаи хушрӯ доштааст. 2.4 бензини холӣ, 2012. О, бародаро, Хундай Солярис 2018, гази бензина, мотор чанд? 1.6 гази бензин бародаро. Ҳуҷҷатош чанд мондаги? Солона. Ина бародаро, хай ҳуҷҷаташо нишон наметем, мумкин нест ҳуҷҷат нишон додан дар YouTube. 98 ҳазор сомонӣ муомила дора бародаро, ҳуҷҷатош солона будааст. Дурни салона мебинем. Ина обшивкаш бародаро. Ҷа носча истодагия, носча. Хоб, мультирул, коробка механика, монитори калон. Хоб, кондиционер, печка 100% кор мекунад. Салони латтагӣ. Бале, баъзу. Ай параш мегирем мо. Ина бародаро. Салони қафо. Сидинои латтагӣ. 98 ҳазор сомонӣ муомила дора. Оз рақами телефоншам навишта мондагия, нишон метем. Хундаи Солярис 2018 1.6 газу бензин бародаро. Ина рақами телефонаш. Яке касе дар кор боша, ина бародар. Ҳуҷҷатҳои солона. Бародаро, мошини Сумёвак Спринтер, ина характеристикаш CDI 515 ду турбога будааст. Солиш 2006, нархиш 200 ҳазор сомонӣ муомила дора бародаро. 200 ҳазор сомонӣ муомила. Ин касе бифаҳма бародаро, ҳамира баъзеҳо гуфтестае ки фургон будагиаю баъд чӣ кардагиай. Ҳамира касе фаҳмида бошад, дар комментар бинависем ки фургона хеле бортовой бикуна, гуҷош фаҳмидан дар кор. Дарош маҳкам будааст бародаро. Мошина пеш 2006 ду турбога CDI 515 дар маҳкам. Мутаассифона спалка надора бародаро. Коробка механика, монитор надора. 100 муомила. Бародаро, Toyota Avensis кузови универсал, нархиш 90 ҳазор, мотор гази бензин, солиш 2008 бародаро, 90 ҳазор сомонӣ муомила дора. Ҳозир 8 ҳазор сомон фақат штраф. Ина дискош бародаро, қафода присеп часпонак дора. Газу бензин гуфтем, айҷа одам будааст бародаро. Инам хел қадри имкон нишон медиҳем. Мультирул, коробка механика. Кондиционер дора кор мекунад? Кондиционер дора кор мекунад бародаро. Бародаро, дар ҳамин ҷа наворо ҷамъбаст мекунем. Ба қадри имкон мошинбозори ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ноҳияи Ҷиликулам, ба қадри имкон навор гирифтем. Мо ки мошинбозорро бисёр намебарем, барои ҳамин автоблогер нестем. Камбудиё боша, бахшиш мепурсем. Фикротонро дар комментарий бинависем, чӣ хеле мошин барои шумо нархш интересный, дар комментариҳо бинависем бародаро. Ҳафтаи оянда ҳаракат мекунем, чӣ хеле мошин шуморо дар кор боша, ҳам хеле навор мекунем бародаро. Баромад. Касоне ки дар канал меҳмон аст, ба канал обуна шавед, яктаи лайк монда, фикротонро дар комментарий нависем. Барои камбудиё бахшиш бародаро.